Дуруд бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз чоршанбе, 10 март аст. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Туркия барои мусофирони хориҷӣ қоидаи нав ҷорӣ кард. Ба соҳибони шиносномаҳое ки то поёни муҳлаташ 150 рӯз боқӣ мондааст, иҷозаи вуруд намедиҳанд. Роҳгузаре ки аз афтодани оҳанпорае аз сохтмони ширкати Ёқут 2000 дар шаҳри Душанбе маҷрӯҳ шуд, ҷубронпулӣ талаб дорад. Чор ангуштамро бо нисфи кафи пой буридам. Талоши нокоми худсафедкунии идораи роҳи оҳани Ӯзбекистон, идомаи қиссаи қасри махфии Шавкат Мирзиёев. Туркия барои вуруди шаҳрвандони Тоҷикистон ба қаламраваш қоидаи нав ҷорӣ кард. Мин баъд онҳое ки то анҷоми муҳлати шиносномаашон аз 150 рӯз камтар боқӣ мондааст, ба Туркия роҳ дода намешаванд. Миёни Тоҷикистон ва Туркия низоми бидуни раводид ҷорӣ аст. Туркия аз аввалин кишварҳое буд, ки пас аз қатъи парвозҳо бинобар пандемияи коронавирус парвозҳои мунтазимро бо Тоҷикистон дубора барқарор кард. Ба ҷуз аз Туркия, парвозҳои мунтазам аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон, Имороти Муттаҳидаи Араб, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Афғонистон барқарор шудааст. Барои сафар ба Туркия мисли дигар кишварҳо аз мусофирони ҳавопаймо маълумотномаи орӣ будан аз COVID-19, ки на бештар аз 72 соат қабл аз сафар дода шудааст, талаб карда мешавад. Кумитаи байналмилалии ҳифзи рӯзноманигорон аз мақомоти Тоҷикистон тақозо кардааст, ки ҳамла ба хабарнигорони Радиои Озодӣ Шаҳлои Абдулло ва Муллораҷаб Юсуфӣ ҳамаҷониба таҳқиқ шуда, масъулони ин амал ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. 4 март аснои таҳияи гузориш дар як фурӯшгоҳи бензини шаҳри Душанбе нозири амнияти ин фурӯшгоҳ хабарнигоронро мавриди ҳамла қарар дода буд. Мақомот иброз доштанд, ки ин ҳодиса таҳқиқ мешавад, вале то ҳол натиҷаи он маълум нашудааст. Аммо бархурд бо хабарнигорон дар ҳама ҷо яксон нест. Ахиран ҳукумати шаҳри Кӯлоб дар остонаи иди матбуот аз кори хабарнигори Радиои Озодӣ дар минтақа Маҳмудҷон Раҳматзода қадрдонӣ кард. Мирзонабӣ Холиқзод гузориш медиҳад. Раиси ҳукумати Кӯлоб дар остонаи иди матбуот, ки ҳар сол 11 март дар Тоҷикистон таҷлил мешавад, аз кори хабарнигори Радиои Озодӣ дар минтақа Маҳмудҷон Раҳматзода низ қадр кард. Маросими тақдими ҷоизаву сипосномаҳо рӯзи 9 март баргузор шуд. Радиои Озодӣ пайваста аз мушкили сокинони минтақаи Кӯлоб гузориш медиҳад ва дар оянда низ ба ин шеваи кораш идома хоҳад дод. Ҳар рӯз чандин сокинони минтақа барои ҳалли мушкилашон, аз ҷумла дар масъалаи бекорӣ, тақсими ноадолатонаи замин ва мушкили бехонагӣ шикоят мекунанд. Таърихи рӯз офаридан аст, яъне ки ҳар як рӯз, ҳар як рӯз таърих аст ва ин таърих бо қалами рӯзноманигор сабт меёбад ва барои таърих ва ёдгор мемонад. Қодир Вализода, раиси ҳукумати Кӯлоб, рӯзи 9 март ҳангоми тақдими ҷоизаву сипосномаҳо аз намояндагони идораҳои расмӣ хост бо хабарнигорон наздик бошанд ва аз ифшои камбудиҳо наҳаросанд. Дар сипоснома ба хабарнигори Радиои Озодӣ низ гуфтанд, ки барои саҳм гузоштан дар рушди маънавиёти ҷомеа ва эҳсоси масъулияти баланди касбӣ қадрдонӣ мешавад. Айни сипоснома ва ҷоиза ба Аҳмади Иброҳим, сармуҳаррири Пайк, Аслиддин Достиев, Исломи Раҷабалӣ, хабарнигори Садои мардум дар минтақа, Ширинҷон Сафарзода, хабарнигори телевизиони Сафина ва чанде аз хабарнигорон дигар дода шуд. Дар ҳар сурат вай дӯсти наздики мо аст, чунки вай василаи нон ёфтани мо аст, василаи риск ёфтани мо аст. Барои чӣ вай ӯро бад танқид мо ба ин хотир мекунем, ки ҳамин шахс ислоҳ шавад. Журнализм ё худи журналистика ё худи рӯзноманигорон тавассути инҳо метавонанд, ки тамоми вазъ, буду бош ва шароити таҳсил, шароити иқтисодӣ, шароити иҷтимоии ҷомеа пурра инъикос гардад. Яъне ҷомеаро бе рӯзноманигор ё рӯзноманигорро бе ҷомеа тасаввур кардан ғайриимкон аст. Ҳар сол дар остонаи иди матбуоти тоҷик раисони ҳукуматҳои маҳаллӣ бо баргузории маҳфиле аз хабарнигорон қадрдонӣ мекунанд. Гузоришҳои Маҳмудҷон Раҳматзода ҳамеша ба мансабдорони давлатӣ хуш меоянд, вале онҳо эътироф мекунанд, ки ин гузоришҳо таъсири амиқ доранд. Чанде аз онҳо ҳаёти одамонро аз реша дигар кардаанд, аз ҷумла мустанади нони оҳанин ва гузориши зане, ки ордени писараш кӯмак накарда буд, баъди нашраш дар Радиои Озодӣ зиндагиашонро дигар кард. Ҳоло созмонҳои байналмилалӣ солҳои охир Тоҷикистонро барои маҳдудияти озодии баёну матбуот танқид мекунанд. Мақомот баъзе маҳдудиятҳоро барои ба гуфтаи худашон ҳифзи субот муҳим мешуморанд, вале мегӯянд вазъият ба он ҳадде нест, ки созмони кишварҳои ғарбӣ тасаввур доранд. Сохту сози бо суръати биноҳо дар Душанберо бисёриҳо аломати рушди шаҳр медонанд, аммо ин сохтмонҳо барои сокинони пойтахт хатар низ эҷод мекунад, чун на ҳама ширкатҳои сохтмонӣ қоидаҳои бехатариро риоя мекунанд. Қаҳрамони ин гузориш яке аз чунин роҳгузарони ҷабрдида аз сохтмони ширкати Ёқут 2000 аст. Оҳанпорае, ки аз бинои навсохти ширкат афтид, ӯро аз ангуштони пой маҳрум карданд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Амриддин Олимов. Чор ангуштамро бо нисфи кафи пой буриданд. Сиёвуш ҳодисаеро нақл мекунад, ки як моҳ пеш ба сараш омад ва ӯро аз чаҳор ангушту роҳ рафтан маҳрум кард. Ҳангоми гузариш аз роҳи бинои истиқоматӣ ба роҳи асосии мошингард ногаҳон садои посбони биноро шунидам, ки ба сӯи ман бедав гуфт. Ман ҳеҷ чизро дарк накардам ва ҳамчун ғайриихтиёрӣ бешӯрона аз зери девори бино ба тарафи чап давидам, ки ногаҳон садое аз боло омада, садо бо шамол омада ба пойҳоям зад. Ашёи номаълуме низ баландии 19 ошёна. Ва дар ин ҳангом ман ба замин афтодам ва чашмам ба пои ростам афтод, ки пойафзолам дар поям нест ва ангуштонам оғушта ба хун ва устухонам намоён ҳастанд. Сиёвуш Акобиршоеви 25-сола сокини ноҳияи Рӯшон аст. Тоза донишгоҳи славяниро хатм кард ва ният дошт ба кор дарояд. Акнун дар ин андеша аст, ки оё метавонад дигарбора роҳ гардад ва ба кор машғул шавад, чун ба гуфтаи худаш аз ин ҳодиса зарбаи сахте дидааст. Пас аз наркоз, яъне ҳамон субҳи дигаре ки ба ҳуш омадам, барои ман фаҳмоданд, ки яъне барои ангуштоне ки маҷақ шуданд, устухонҳо пора пора шуданд, барои барқарор намудани онҳо ягон илоҷи дигар набуд, онҳоро буридем, яъне ампутатсия кардем. Худ акнун намедонад чӣ гап аст, худ ҳамин тараф мепартовад, ки оҳан мезанад. Ман ҳамин ҷой чӣ буд, ҷои ҳодиса, оле ина чӣ карданд, оле табдил карданд. Ин ҳодиса дар кӯчаи Бухорои шаҳри Душанбе рух додааст. Сохтмоне ҳам, ки аз болояш оҳанпора афтодааст, ба ширкати Ёқут 2000 дахл дорад. Волидони Сиёвуш мегӯянд, аз раҳбарияти ширкат касе ба аёдати писарашон наомад ва дар бораи ҷуброни зарар ҳам ба онҳо чизи дақиқе нагуфтаанд. Фақат як бачаак ҳамонҷо прораб аст, бачаки помирӣ, ҳамонро мефиристонанд бо доруҳоаш, яъне доруворӣ мебиёрад. Аз робат ширкат касе наомадааст, аз ҳолашон напурсидааст. Ҳарчанд масъулони ширкати Ёқут 2000 барои суҳбати видеоӣ розӣ нашуданд, аммо яке аз масъулони сохтмон дар суҳбати кӯтоҳе ба Радиои Озодӣ гуфт, маводҳои тиббии заруриро ба ҷабрдида расонидаанд. Ӯ аз шарҳи бештар дар бораи ҷуброни зарар худдорӣ кард. Дар ҳамин ҳол ҳуқуқшиносон мегӯянд, аз нигоҳи қонун ҷониби ҷабрдида ҳақ дорад, ки барои ҷуброни зарар пофишорӣ кунад. Онҳо сари он таъкид мекунанд, ки бояд ҷабрдида дар ин ҳолат сари вақт ба мақомот муроҷиат кунад. Падари Сиёвуш ҳоло ба мақомоти додситонии ноҳияи Шоҳмансур ариза навиштааст ва умедвор аст, ки тафтиши мунсифона сурат мегирад. Дар ин ниҳод гуфтанд, аллакай тафтишотро шурӯъ кардаанд. Сиёвуш аввалин нафаре нест, ки аз сохтмонҳои нав дар пойтахт осеб дидааст. Дар гузашта низ чунин ҳодисаҳо расонаӣ шуда буданд ва ҷабрдидаҳо бештар аз ноадолатӣ дар пардохти ҷуброни зарар шикоят мекарданд. Сиёвуш мехоҳад адолат дар нисбаташ таъмин гардад ва орзу дорад, ки дигарбора роҳ равад. Айни ҳол ба нерӯи худ роҳ гаштан наметавонам, чун ин ки ғайриимкон аст. Пойҳои ман ҳардашон даруни гипс ҳастанд ва духтурон бо пешгӯии духтурон, яъне то 7-8 моҳ барои ман реабилитатсия лозим аст. Пас аз як рӯзи нашри таҳқиқоти Радиои Озодӣ дар бораи бӯстонсарои бо ҳашамати президент Шавкат Мирзиёев, мақомоти Ӯзбекистон дар вокунише гуфтанд, ин иншоот дар асл маркази фароғатии кормандони ширкати роҳи оҳан Ӯзбекистон Темир Юлари аст. Бо сабти навори ширкат талош кардааст истироҳаткунандагони хушҳолу қаноатмандро дар ин макон нишон диҳад. Аммо ин навор ҳам натавонист далелҳои ошкоркардаи таҳқиқоти Радиои Озодиро дар бораи бӯстонсарои президент рад кунад. Муҳаммад Вафо Ризозода бо тафсилоти бештар. Ин тасвир ё манзара аз наворе аст, ки мақомоти Ӯзбекистон барои беасос ва дурӯғ хондани таҳқиқоти бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ нашр кардааст. Навори номуназзамро ширкати роҳи оҳан Ӯзбекистон Темир Юлари омода кардааст. Бо ин навор ширкат мехоҳад исбот кунад, ки фароғатгоҳи махфии кӯҳӣ дар асл мавзеи истироҳатии кормандони ин ширкат аст, на бӯстонсарои президент. 2 моҳ қабл дар як таҳқиқот бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ бо далелҳои зиёд ошкор кард, ки маҷмӯаи бо ҳашамати махфӣ дар ин кишвар ба президент Мирзиёев тааллуқ дорад. Қаблан фаъоли сиёсӣ Алексей Гаршин бо намояндаи ин ширкати давлатӣ дар бораи тарҳи сохтмони мазкур суҳбат карда буд. Иншоот мутобиқи як санади махфӣ сохта шудааст. Навори таҳия кардаи ширкати Ӯзбекистон Темир Юлари пас аз як рӯзи нашри таҳқиқоти Радиои Озодӣ чоп шуд. Дар навор дида мешавад, ки истироҳаткунандагон гӯё роҳат аз тамоми шароитҳои фароҳамшуда дар макони фароғатии мавсум ба шовозсои ширкати роҳи оҳан истифода мебаранд. Аммо бо диққат ба навор нигаред, тасвиру ҳолатҳои зиёди шубҳанокро метавон дид. Сохти биноҳои мазкур арзон ва фарсуда ба назар мерасанд. Хуш омадед ба осоишгоҳи Назарбек, ки ба роҳи оҳани Ӯзбекистон тааллуқ дорад. Ин фароғатгоҳ дар як минтақаи зебои ноҳияи Зангиотаи вилояти Тошканд воқеъ аст. Toshkent shahar Zangiota tumanining so'lim go'shalaridan bo'lmish Nazarbek hududida joylashgan. Ҳоло ин наворро бо навори сабткардаи ширкати роҳи оҳан, ки яке аз 6 бинои истироҳатӣ қаблан ифшо шударо таблиғ мекунад, муқоиса кунед. Манбаъҳои Радиои Озодӣ хабар додаанд, ки навор аз Шовозсой дар назди постгоҳ дар канори қароргоҳи президент ва 1.5 километр дуртар аз биноҳои асосии бӯстонсаро сабт шудааст. Як акс ба эҳтимоли зиёд аз як гӯшаи ин бино гирифта шудааст. Аз тарафи рост чанд бино ва як купруки одамгузар ва аз байни он роҳи асосӣ мегузарад. Ба ин мавзеъ аз тасвири моҳвораӣ менигарем, ки он ҳам пулу биноҳо ва ҳам роҳро нишон медиҳад. Фаъоли сиёсӣ Алексей Гаршин ба ширкати Ӯзбекистон Темир Юлари занг зада худро яке аз хоҳишмандони истироҳат дар ин осоишгоҳи корхона муаррифӣ мекунад. Ҳоҷиканд? Бале. Омонхона? Бале, ин ҳам ҳаст. Шовозсой? Ман инашро намедонам. Кӣ медонад? Намедонам. Яъне шумо ҳама дигар истироҳатгоҳҳоро медонеду Шовозсойро не? Не, намедонам. Ягон бор дар ин бора чизе нашунидаед? Не, бори аввал аз шумо шунидам. 2 манбаи наздик ба ширкати роҳи оҳани Ӯзбекистон гуфтанд, сабту таҳияи навор ҳанӯз аз 18-19 феврал баъди он шурӯъ шуд, ки хабарнигорон барои дарёфти тафсилот дар бораи бӯстонсаро ба намояндаи корхонаи мазкур муроҷиат карданд. Гуфта мешавад, ки қисми зиёди наворҳои дигар рӯзи 24 феврал, як рӯз баъд аз нашри таҳқиқоти Радиои Озодӣ, сабт ва худи ҳамон рӯз нашр шудааст. Навори мазкур махсус дар вокуниш ба таҳқиқоти Радиои Озодӣ таҳия шуда, ҳадафаш рад кардани далелҳои ифшошудаи ин таҳқиқот буд. Аммо ширкати роҳи оҳани Ӯзбекистон дар ин маводи видеоии худ ба чанд суоли калидӣ посух нагуфтааст. Аз ҷумла дар ин навор гуфта нашудааст, ки чаро пас аз ин дар ин минтақа парвози ҳавопаймоҳо манъ аст. Ин гузориши охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. То дидор дар барномаҳои баъдӣ. Худоҳофизи ҳар яки шумо.